салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодан. бародари азиз, медунам ма хеле шид ваъдатон карда будам ки ҳама каса дар як ҷояги як бизнесҳои мекунем. то ира бизнесам гуфта намешава, но ай ҳичи бояд мо сум кор кунем. бародари азиз, хоҳиш мекунам ҳамин проекти моро дастгирӣ кунем, ба хотире ки мо чизоеро мекунем ки бисёриҳо толка мегӯянд нахека сум пайдо мекунем. аммо реали дар ҳар як видеомон фақати нишон метем ки чӣ хел шумо метавонед сум кор кунед. Просто айно барои чӣ коробкое ки мо дар пешум ҷамъ кардагим, шумо видеоро то охира тамошо кунед, ҳаматон мефаҳмед ки яъне чӣ гап мешавад дар ин видео. Погнали. бародари азиз, мо имрӯз дар пешмон як ҳадаф мондагием ки просто мо сум кор кунем айно. то есть ягон чи вложить накунем дар кормо. бародари азиз, медонам ира ҳамчун бизнес гуфта намешавад, не ки ҳамчун роҳе ки мехоҳӣ одаме ки бигӯяд агар ман сум кор кунам любой намуд сум кор карда мешавад. ин якумин видеои мо ки пешниҳоди ҳар яктаи шумо кардастем ва шумо дар ин момент атмосферара то есть обсудид накунед, строго обсуждат накунед. бародари азиз, нигоҳ кунед чӣ хеле ки дидестем дар пешмо яд ино коробка. мо чӣ хел бояд соҳиби сум шем ай ҳичи. нигоҳ кунед бардор дар хуни ҳар яктаи шумо бисёр чизое ҳаст ки нолозиманд. асобина бачаҳои Россия дигар ҷош, яъне ки бисёр чизое доре ки просто квартира да гирифтагием, даже истифодашон намебарем. яъне ки мо имрӯз чӣ кор мекунем дар ин видео? бардори азиз, ҳамин коробкаҳое ки дидестем, например иҷада бигем чӣ хеле дидестем телефонҳои кнопочни ва колонкае ки мо то из гирифта будемаш, просто истифодаш намебарем вообще-то. просто мо хостем ҳози ҳамаи меёра мо сурат мегирем, дар сайти авитомон мепартоем, яъне ки куч хел сар мешавад савдои мо. мо рости дар ин роҳ якмин бор қадам мондастем. ман бовар дорам ки нефтари бисёриҳо мегӯянд не намешавад. не, аввал ба хости худо ва нефта бо дили пир гуфта метавонам ки ҳамин проекти мо кадоми аякумаш тамошо мекунам меравад далчи ҳам видеомон дар ҳамин мавзӯъ, бовар дорам ки қатъи мо боше ку просто роҳат мекунем. просто қатъи мо боше, хоҳиш мекунам барои дастгири мо ва барои ҳамин проекта мо пеш бурдан дар дил монда нашида ман я лайк мезанем, мо кора сар мекунем. то нигоҳ кунем бародари азиз, ҷада мо навош то из колонка дорем ки мо ира просто гирифта будем, ну ай сабабе ки качествои звукш маъқул нашид ё дигар истифодаш намебарем. ва иҷа телефонҳои кнопочниам, яъне ки мо телефони кнопочни гирифта будем барои ҷои кор да ҷо кор мекардем. то есть уҷа телефони то есть камерадори дигар набод ҳамеёра мо, яъне ки телефон гирифта будем ва иҷа бисёр айнаи коробкае ки дидетем бародари азиз, ин коробкам полни дурунш телефон додагия. то есть телефон дорад ва дар иҷа бо мо як микрофони дигар гирифта будем барои то есть кор карданмон. мутаассифона ба мо дар кор нашид, ай сабабе ки ну качествои звукш маъқул нашид. просто дар хона истодагӣ гуфтам давай тагдаишам то есть дар ин проект, яъне ки мезанемаш меравад. ва боз дар иҷа бо ҳастай мо дорем хел то есть фотоаппарате ки вообще-то ман истифодаш намебарам. просто немия чанд гирифтагия дар дуруни шкаф истодагия, ман на истифодаш мебарам, як ҷои зиёдӣ гирифтагия. ҳамин чизое ки ҳозир мо савират кардастем ҳаминҷа, то есть мо ҷамъ кардем ҳамеёра ҳамаша, то есть мо мегирем сурат мегирем дар авито мефурӯшем. ванаи коробкае ки чӣ хеле ки ман гуфтам бародари азиз, гирам то есть иҷонаи микрофонҳо ҳам ҳастанд бо беспроводной микрофонҳо. ҳозир чӣ хел дестем мо одновременно ду микрофон хай сёмка кардем ки то есть овоз чётка биёяд, шумо дамаш бигирем бародари азиз. ва иҷа телефон як гала телефонҳое ки то есть ну так что истифодашон намебарем ҳозир. ва ҳамаи меёра мо метавонем ки просто сум кор кунем, сум кунем. бародари азиз, бовар дорам ҳамин проект моро дастгирӣ кунем, девонаи баъд мешавад. ҳамин коробка прайс зиёда ай та 25 та ва ин хеле микрофонҳои беспроводое ки мо гирифтем барои то есть сабтои видеомон, ну маъқул нашидан честно. инаиш инаи кадигариш короче К35 буд и К0 ЖБХ какой-то короче ҳамин чизое ки вообще-то истифодашон намебарем мо. ва хостам ки ҳамеёра просто сурат мегирем ва видеода мебинем якумин прибили мо чӣ хел мешавад ва шумо ҳаматон мебинем. ба ҳамин хотир видеоро то охир тамошо мекунем, бовар дорам девонаи бад мегзарад. то есть бародари азиз, чӣ хеле ки ман гуфтам ҳамин хел мекунем. ва шояд ҳозир ҳамаёра ман дар якум ҳамин видеое ки то есть тамошо кардем, ман дар якум видео натонам модане ки обязательно ман дим видео мекунам, ҳамеёра сурат мегирем, ин хелиш мекунем.
сурат мегирем, вложить мекунем, яъне ки мепартием шуда сайти Авитомон. Авитои обычный мекунем, просто мепартием шуна онҷа ва якуми продажа дар видеои дигим шумо мебинед ки мо тои сайҳамиё чанд сум фурӯхтем ва чӣ қадар сум кор кардем. Чиста бе ягон фанд фреб, то есть чиста чизе ки ҳаст ҳамон хел давом метем. Ва мо боз дар пеш дар ҳамин барномае ки тои чӣ хел сум кор карда мешава, мо просто нишон метем ба мардум. Ин хеле навозух гап намезанем ки ҳейнаме кора ки то есть сум мешава. ба ҳамон хотир бордори азиз хоҳиш мекунам ҳар яктатон қатъи мо бошед то охира. Просто чизое мешава ки роҳатш мекунем. Зиндаву сарбаланд бошем. Бисёритон бачаҳои телеграм, бачаҳое ки шумо бисёр бажрат кесен, бардори азиз дар силкаи телеграмона мемонам дар описание ҳамиҷа. То онҷа чизое ки бо мегирем мефурӯшем авитода мемонем дигар чизош мо метавонем ки дар телеграм канал мо то есть вложить кардан мегирем, метавонем ки будем подписаться кунед дар телеграм канали мо ва авиҷа новостиёра тезтар то есть бохабар бешед. То вақте ки мо видеои дима то есть сабт мекунем дар каналмон мемонем. Ҳам хотир бордори азиз хоҳиш я бори дигар видеоро лайк мемонем, поделиться ки сусо ва ҳар як часте ки мо меборем шумо просто тамошош кунед, роҳат мекунем бордори азиз. Мо медонам ҳозир видео якум мо ягон результат шуморо нишон наметем. Барои чӣ? Барое ки ман хостам ҳамин проекта ман дар як ҷойга хати шумо сар кунам ва баъдан результатро худтон мебинед. Так что чӣ хеле ки дидесен сурат мегирем, вложить мекунем, погнали. ба ҳамин хотир зиндаву сарбаланд бошед. Обязательно видеои дига ман нигоҳ кунед. бовар дорам кадоме ки пацанакҳо чӣ хеле бисёра бачакҳои қиштоқӣ мехоҳанд просто ё ки бачакҳое ки не хеле ай шаҳр дуран мехоҳанд ягон бизнес кунанд, короче хеле чизоро бифурӯшанд ва соҳиби сум шаванд. Бародари азиз бовар дорам хеле девонаи бадай кадоме ки даже мехоҳем ки қатъи мо яъне ки ҳамкорӣ кунем хеле чизотонро фурӯшем, любой намуд метавонед ки телеграм канали мо чӣ хеле гуфтам дар комментария якум да закрепить мекунем, медроен менависен, суҳбат мекунем, бо ҳамаша дар як ҷойга кор мекунем. Зиндаву сарбаланд бошед. Обязательно видеои дига мажзат кунед. Иншоалло ки ба результатош ман сурат мегирем, мемонам, мефурӯшем, баъд результата дар видеои дига шумо иншоалло ки мебинед. Зиндаву сарбаланд бошед то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ. Хайр. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I